Ассалому алейкум. Номи ман Ноза. Асосан Гулноз. Баъзеҳо Гуля мегӯянд, баъзеҳо Ноза мегӯянд. Ба шумо чӣ хел ки маъқул аст, шумо ҳама хел маро ном гиред. 2 сол пеш ман ҳамин либоси сафеда пӯшидем, тӯй шуду. Рӯзи тӯй шаҳри Аблава гирифта бурд. Ман ҳамо мондем ба ҳамин либос. Ман ҳозир духтари 19 солаям. Гуфтам ки рӯзи тӯй шаҳр бурдан. Ман ҳозир шукнам. Касида ки маъқул аст, комментаримда нависоне. Мефорам ягон шӯи ба дилм ём. Ҳама вақт қатъим бошад. Рости гап ҳамин бача зангир буда, хай рафтем дидимша, нафорид мамӯйсаш баланд, ранги дуздобарӣ буд. Гуфтам намешавад. Як дугонаам гуфт ки касе ки агар ҳам видеота дид лайк монд, ҳамуда розӣ шад. Барои ҳамун касида ки маъқулам лайк монда, хай мебинем ки кадоме ки лайки зур мемонад, хай ба маслиҳат мекунем. Бачаҳои зангир, мана либосон пӯшидагӣ мебарию меандозӣ. Оши туя ку бинем шербачаҳо дар бахмо кӣ боша, чӣ хели лайк мемонда боша. Акози замони интернет шидагай, бачаҳо ҳама зан аз интернет меёванд ку. Моям ака аз замона гуфтем қафо намонем, аз интернет шукофтестем. Ягон ҷои айбиш нест ку. Мужико, як фикр кунед. Шумо дигар хеле арӯса намеёвед.